ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хуб, хуш омадем ба канали мо. Дар имрӯза видео бародаро хонаҳои фурӯширо мондагием ки 100% нархошон арзон аст, 100% боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешавад нархошон. Барои ҳамин то охири видеоро тамошо мекунем, бо хабар бошен аз нархи навои хонаҳои фурӯшии имрӯза. бародаро ва хоҳарои азиз, дастгирии моро фаромӯш намекунем, як дона лайки бепла медиқен ва касе дар канали мо меҳмоне бори аввал тамошо кисаям хеле видеоро дар канал подписатсия кунен, то аз видеоҳои нави мо бохабар бошен. раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгиритон. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем бародаро, рафтем. курси имрӯза дӯстон 1000 рубл баробар ба 148 сомонӣ ва 87 дирам. навора сар мекунем, бо диққат навора тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагия якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад бародаро. 30 квадратни метр свет дора гуфтагия, дом новостройка, ремонти хона надора, коробкаи холия. нархи ҳамин хона 115 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисобш кунем 777 000 рубл мешавад, бо гуфтагия ки арзон мекунем. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастад бародаро, занг бизанен, хонаи арзона аз шаҳри Душанбе бихарем. бародаро ва хоҳарои азиз, имрӯз як рекламача дорем. як бародар хоҳиш кард ки ҳамин канали маро реклама дабмон. бародаро дар YouTube як канал ҳастай, телефон теҷе, дар инҷа медроен шумо нархҳои телефонро мефаҳмем, телефонҳои нава рабочира ва дар бораи телефонҳо ҳам кам-кам гап мезана. бародаро 100% боварӣ дорам ки ҳам видеои ҳамин бародар шуморо маъқул мешавад. ма каналша дар ҳамун комментария закрепид мекунам, касе да маъқулай бидуря тамошо кунад, видеои зур дора. далши бо видеоро давом метем, рафтем. мегзарем дӯстон ба дим хонаи фурӯшии имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон гуфтагия. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад бародаро, 43 квадратни метр, об, свет, ремонти хона чи хеле десен замонавӣ. дом новостройка гуфтагия, хона ҳама шароитҳои зиндагиро дора бародаро, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. қариби ҳамин домда ҳамин хонада бародаро, роҳи калона гуфтагия, мактабам ҳастай. нархи ҳамин хона 189 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисобш кунем 1 277 000 рубл мешавад, бо соҳиби хона гуфтагия ки арзон мекунем. марҳамат бародаро, касе харидорен метонен занг бизанен. навора давом метем. сеюм хонаи фурӯшӣ. бисёри бародаро гуфта буданд ки аз шаҳри Ҳисор хона бумон, хонаи этаж боша. ина бародаро ман мондум. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Бедил гуфтагия, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад бародаро, 43 квадратни метр, об, свет, ремонти хона дора, ошхона, ҳамом, балкон, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай бародаро. нархи ҳамин хона 160 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисобш кунем 1 81 000 рубл мешавад, бо арзон мешавад гуфтагия ҳамин соҳиби хона. марҳамат бародаро, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метонед занг бизанед, хонаи арзона аз шаҳри Ҳисор бихарем. навора давом метем. чорум хонаи фурӯшӣ. бародаро ва хоҳарои азиз, то охири видеоро тамошо кунед. аз ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон хонаи фурӯширо мондагием. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон гуфтагия, якхонага квартира 4 этажда бародаро қарор дорад, 36 квадратни метр, об, свет, ремонт надора гуфтагия, чи хеле хитон десен бародаро, ремонт надоштай. нархи ҳамин хона 140 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисоб китобш кунем 945 000 рубл мешавад бародаро, 945 000 рубл. бори дигар такрор мекунам. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастанд бародаро, занг занед, хонаи арзона аз шаҳри Хуҷанд бихарен. хайр, ремонт мекунен, дар хона медрои зиндагӣ мекунен. бародаро ва хоҳарои азиз, касе ҳам видеоро тамошо киса ята лайка биҷиқен ва касе меҳмоне дар канали мо подписатсия кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пеши поликлиника гуфтагия, кӯчаи Гоглай бародаро, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад бародаро, 42 квадратни метр бародаро, об, свет, ремонт надора гуфтагия, коробкаи холия, дом новостройка бародаро, чи хеле хитон десен. нархи ҳамин хона 163 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисобш кунем 1 101 000 рубл мешавад бародаро. рақамҳо барои маълумоти пурра гирифтан дар рӯи экрани шумо ҳастанд бародаро, метонед занг бизанед, хонаи арзона аз шаҳри Бохтар бихарем. бародаро ва хоҳарои азиз, бори дигар такрор мекунем ки видеоро то охиша тамошо кунед. аз ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон квартираи фурӯширо мондагием. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Кипразен гуфтагия, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад бародаро, 50 квадратни метр, об, свет, ремонт дора гуфтагия, ба ягон мошинам алиш мешавад гуфтагия. нархи ҳамин хона 185 000 сомонӣ гуфтесия ки агар ба рублизра ҳисобш кунем 1 240 000 рубл мешавад, арзон алиш мешавад. чи хеле гуфтум. марҳамат бародаро, ягон мошини алишӣ дорен ё ки ҳам хонаро харидорен, метонед занг бизанед, маслиҳат кунед, хонаи арзона аз шаҳри Душанбе бихарен.
навора давом метем бардоро ҳафтум хонаи фурӯшӣ. бисёри бардоро аз ноҳияи ёвонам гуфта буданд дар видеои пешина. квартираи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи ёвон духонага квартира дар шашум этаж қарор дорад бардоро 52 квадрат метрай об свет як хонаш бардоро ремонт надора. ҳамин хонаи тамошо кесен як хонаш ремонт надоштай, дигарош ремонт дора медрои дар хона зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳамин хона 170 000 сомонӣ гуфтеса ки агар бар рубли озира ҳисобш кунем 1 148 000 рубл мешава. бо мумкин хай арзон кунад. касе харидорен занг бизанен хонаи арзон аз ноҳияи ёвон бихарен бардоро уна болода. мегзарем дӯстон ба эълони навбатӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат духонага квартира дар дим этаж қарор дора бардоро 65 квадрат метрай об свет ремонт надора гуфтагия бардоро коробкаи холия чихелехтон десен дом нав ремонт кардесан мумкин нав вардоштагия дома. нархи ҳамин хона 165 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 1 114 000 рубл мешавад. марҳамат бародарои на рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай. касе хона харен аз шаҳри ваҳдат занг бизанен хонаи арзона бихарен. хая камтар ремонтш мекунед трезоша мечаспонед дар хона медрои зиндагӣ мекунед бародаро. ина номерош дар рӯи экрани шумо ҳастай метавонед занг бизанед. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯши имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода 4 микрорайон гуфтагиай якхонага квартира дар 6 этаж қарор дора бардоро 37 квадрат метрай об свет дом навастройкаи бардоро ремонтуш камтар нопурра гуфтагиай коробка гуфтагиай бардоро. нархи ҳамин хона 125 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 844 000 рубл мешава. бо соҳиби хона гуфтагиай ки касе хонахари аниқай арзон мекунем. марҳамат бародаро ва хораи азиз рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай. касе дар хона дар кора аз шаҳри турсунзода метавонен занг бизанен хонара бихарен я ремонтш мекунӣ хай мисол дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. дӯстон мегзарем ба даҳум хонаи фурӯши имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар номи пешинаш қурғонтепа духонага квартира дар 3 этаж қарор дора бардоро 40 квадрат метрай дар сентри шаҳраи ҳамин хона бардоро об свет ремонт дора гуфтагия ремонташ миёнаине ки нархи ҳамин хона 190 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 1 283 000 рубл мешава. бо соҳиби хона гуфтагия ки касе хонахари аниқай мақсад пулаш нахтай бо арзон мекунем. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай бародаро. занг занен хонара аз шаҳри бохтар бихарен. рақамҳош ҳастай дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба 11 хонаи фурӯши имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш назди мактаби 56 гуфтагиай 4 хонага квартира дар дим этаж қарор дора бардоро 100 квадрат метр гуфтагиай об свет ремонт дора гуфтагиай ҳама шароитҳои зиндагиро дора гуфтагиай дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳамин хона бародаро ва хораи азиз 200 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 1 351 000 рубл мешавад. бо мумкин хай арзон кунад. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай. занг занен хонаи арзона аз ноҳияи вахш бихарен. хай бо мумкин арзон кунад. нархшам нархи соза. мегзарем дӯстон ба 12 хонаи фурӯши имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри панҷакен сехонага квартира дар дим этаж қарор дора бардоро 70 квадрат метр гуфтагиай об свет ремонт дора гуфтагиай балкон ошхона ҳамом ҳоҷатхона ҳама шароитҳош ҳастай дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳамин хона 310 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 2 94 000 рубл мешава. бародаро рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай. касе дар хона дар кора аз шаҳри панҷакен метавонен занг бизанен хонара бихарен бародаро. рақамҳош дар рӯи экрани шумо ҳастанд. мегзарем дӯстон ба 13 эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор бародаро сехонага квартира дар дим этаж қарор дора 54 квадрат метраи бародаро об свет ремонт дора бародаро чихел досен ремонташ созай. нархи ҳамин хона бародаро ва хораи азиз 140 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 945 000 рубл мешава. бо гуфтагие ки касе хонахари аниқай арзон мекунем. марҳамат бародарои на хонаи арзон аз ноҳияи фархор. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай. занг бизанен қати соҳиби хона маслиҳат кунед хонаи арзона аз ноҳияи фархор бихарен. рақамҳош барои маълумот чӣ хеле гуфтам дар рӯи экрани шумо ҳастай. мегзарем дӯстон ба эълони навбатӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри левакан номи пешинаш сарбандай бародаро духонага квартира дар 4 этаж қарор дора 48 квадрат метр гуфтагиай об свет ремонт дора гуфтагиай алишам мешава ба ягон сехонага
ягон сехонага боша болои сум метавон гуфтагия бардоро ва хори азиз нархи ҳамин хона 160 000 сомонӣ гуфтеса ки агар барои лӯзира ҳисобш кунем 1 миллион 81 000 рубл мешава. чӣ хеле бардоро гуфтам арзон алиш мешава ягон сехонага боша болои сум метавон гуфтагия. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастаи занг занед хонаи арзона аз шаҳри левакам харед. мегзарем дӯстон ба 15ҳам хонаи фурӯшии имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе бардоро сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора 57 квадратни метр гуфтагия об свет ремонт дора гуфтагия. маълумоти дигаша ба телефон мегирем бардоро гуфтагиам хел маълумоти бештара занг бизанем ба телефон мегирем. нархи ҳамин хона бардоро ва хоҳарои азиз 200 000 сомонӣ гуфтеса ки агар ба рубли озира ҳисобш кунем 1 миллион 351 000 рубл мешава. бо мумкин хай арзон кунад рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастаи бардоро ва хоҳарои азиз занг бизанед хонара аз ноҳияи восе бихарен. марҳамат ина номерош марҳамат касе харидорен метонен занг бизанед бардоро. бардоро ва хоҳарои азиз ибад навори хонаҳои фурӯшии мо видеоҳои мо иншоалло давом дора. касе дар ҳамин видео лайк мондагӣ нестай аммо лайка биҷиқем ва касе дар канали мо меҳмонай дар ҳамин канал подписатсия кунед то аз видеоҳои нави мо бохабар бишем. раҳмат барои дастгиритон. хай бардоро то видеои оянда дар паноҳи худо бошем. хай.